салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Аммо баъд хуб сиҳат саломат ҳастен иншоалло. бародаро, як хабари нухуш ба саҳми якояки шумо расонида мешавад ки илтимос видеоро то охирон тамошо кунен. Як братани мо дар Москва ҳуҷҷатоша гум кардагай. бародаро, касоне ки ҳамин ҳуҷҷаторо меёба, тӯҳфаҳо шуморо интизор аст. бобохонов Сафиаллоҳ Маҳмадрахимович, соли таваллудаш 1994. Биродаро, загранпаспорт, патент ва ҳамаи ҳуҷҷатҳош дар як сумкача дохил шудагиай. Якчанд ҳазор рублей дар амуҷа ҳаста, яъне ки 2-3 рублей. Касе ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро ёфтагиай, ҳамун 2-3 рублей нӯши ҷону шава ва боз чойпули тӯҳфа баҳриш иншааллоҳ тақдим мегарда. бародарон, ҳами аз эътибор дур набошен, ҳами видеоро падилитса кунен. касоне ки блогер ҳастен, бигирен скачат кунен, дар каналотон партоен. ҳеҷ кас ба шумо жалоб намезана. просмотр барои мо муҳим нест. муҳим он аст ки тезтар ҳами документҳо пайдо шавад. бародарон, хоҳарони азиз, ҳами видеоро ба ҳамаи имоотон, ватсапотон, телеграму, одноклассник ҳама ҷо падилитса кунен, то ки ҳама бибинан ҳамин документ тезтар пайдо шавад. чунки 2-3 рӯз баъд ҳамин биродара регистратсияш тамом мешава. продлени карданаш дар кор буд, мутаассифона гум кардагиай, ганда проблеми вазбини шуданаш мумкин ай. аз ҳамин лиҳоз аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки аз барои Аллоҳ яздони пок, касе ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро меёба, лутфан дар номерои экрандида WhatsApp имо 24 соат кор мекуна, муроҷиат кунен. документҳои гум кардашуда Бобохонов Сафиаллоҳ Маҳмадрахимович мебоша. ина суратша дар ин ҷа мемонам. Аллоҳ ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. бародаро, касе ки дар ҳамин хели состояние нахоҳем ки биғалтен, ҳама вақт чӣ ҳуҷҷате ки дорен бо худтон бигардонен. дар поездҳо, дар автобусҳо, дар ҳама ҷое ки нишастен, ҳама вақт дар китфу дар кисаҳотон ҳамон чизои шумо бошад, яъне ки дар баротон намонен ки фаромӯш карданатон мумкин ай. бародаро, ҳамаи шуморо ба Аллоҳи меҳрубон меспорам. иншоаллоҳ аз якояки шумо хабарҳои хуша интизорем. Аллоҳ нигаҳбони якояки мову шумо бошад. худо ёру нигаҳбонатон.